Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад. Я апа занг мезанам, мегӯяд бародари тоҷик, мегӯм уже номи канали ман бародари тоҷик нест, канали ман Фахриддин ном дорад. Ҳай мегӯяд канал Фахриддинам шавад. Барои мо бародари тоҷикӣ мо духӣ мефурӯшем, мегӯяд духиҳои фирмини. Мақсад апаву хоҳарро касе ки духӣ хариданӣ бошед, духиҳои қимат, мегӯяд духиҳои қимат ки качествияи зуд дорад. Манда занг зада нарх навоша напурсен, манда фақат билет пурсен. Ман ҳозир видеоро мемонам, дар пуштиам видео тамошо кунем рекламашона ва номерои телефони ҳамо апа дар ҳамо видео ҳаста. Дар ҳамо апа барои духӣ занг занед. Бо дар о апа барои билет занг назанед. Барои билет дар ман ин инҷода занг занед, инҷа номерои ман бояд пайдо шавад. Инҷода номерои ман, ин номерои ман барои билет, барои духӣ дар видео дигари. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошад. Ман дар занг зада духира буш чихелӣ мехарем, айкҷо мехарем. Ман дар занг назанед. Барои духӣ дар он видеои оянда, баъди ҳозир инаи видеое ки ман кардам, баъди ин видео барои духӣ занг занед. Дар инаи номеро барои ин ватсапа, дар ватсап занг занед барои билет. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. Любой хизмат бошад, ман дар хизмат шумо ободу сарваланд бошед. Ассаламу алайкум подписчикои бародари тоҷик. Марҳамат. Ина духӣ занона, мардона, Шанел, Доҷигабана, Амор, Хугабос, ҳама намуд духиҳо ҳастаи. Марҳамат. Заказ кинен, бо мебиёрад. Марҳамат.